салом азизон, Шалои Гулхоҷа ҳастам. Боз дар ибтидои як рӯзи нав дар рӯбарӯи шумо ва қабл аз ҳама ҳамаи шумо азизонро бо рӯзи ғалаба табрик мегӯям ва албатта ҳар яке мо медонем ки ин рӯз осон ба даст наомадааст ва мо бояд пеш аз ҳама ба собиқадорони ҷанги дуюми ҷаҳонӣ миннатдор бошем ва онҳоро арҷгузориву эҳтиром кунем, қадрдонӣ кунем. Инам дар ҳолест ки шумораи ин нафарон чӣ дар Тоҷикистон ва чӣ дар дигар кишварҳои пасушӯравӣ хеле кам мондааст. Албатта дар ҷараёни суҳбатам ман ба ин мавзӯъ боз бармегардам, аммо қабл аз ҳама мехоҳам аз он шурӯъ кунам ки кадом хабар имрӯз дар сархати расонаҳои ҷаҳонӣ қарор дорад ва хабари муҳими ҷаҳонӣ аст. Инам он аст ки Амрико тасмим гирифт ки аз барномаи ки созиши ҳастаии атомии Эрон берун шавад. Дар ин бора Доналд Трамп дирӯз тасмимашро гуфт ва ҳамчунин ба Эрон ҳушдор дод ки агар режими ин кишвар ба кораш идома бидиҳад, бо иқдомҳои ҷиддитар, бо таҳримҳои ҷиддитари Амрико рӯбарӯ мешавад. Аз он ҷумла он кишварҳоям ки барои тавлиди силоҳҳои ҳастаӣ ба Эрон кӯмак хоҳанд кард, дар нисбати онҳо ҳам таҳримҳои сангин ҷорӣ хоҳад шуд. Ин ҳарфҳои Доналд Трамп аст. Чунучарои ин мавзӯъро мо дар барномаи хабарии имрӯза тақдими шумо мекунем. Ва ҳоло бармагардем ба Тоҷикистон ва тавре ҳам гуфтам имрӯз рӯзи ғалаба аст ва дар Тоҷикистон рӯзи истироҳат аст. Аллакай субҳи имрӯз раиси ҷумҳури кишвар Эмомалии Раҳмон дар боғи ғалаба буд ва ба ёди қурбониёни ҷанги дуюми ҷаҳонӣ гулгузорӣ кард. Вале аҷибаш ин аст ки дар душанбе субҳи имрӯз роҳпаймоии полки абадӣ доир шуд. Инам дар ҳолест ки шаҳрдорӣ барои баргузории ин чорабинӣ ризоят надода буд. Зимнан ин бори дуввум аст ки бидуни иҷозати мақомоти Тоҷикистон тарафдорони ин чорабинӣ полки абадиро баргузор мекунанд ва чаро ҳукумати шаҳр намехост ки ин чорабинӣ баргузор шавад ва дар душанбе ин чорабинӣ чӣ гуна сурат гирифт, дар барнома бо шумо баррасӣ хоҳем кард. Як хабари муҳими дигар марбут аст ба ронандаҳои тоҷик. Мутаваҷҷеҳ бошед, агар аз ин ба баъд шуморо дар роҳҳои Тоҷикистон нозирони БДА ё ки тавре мегӯем гаӣ манъ кунанд ва шумо аз мошинатон фаромада ба назди ӯ биравед, ҷарима мешавед. Ва гузашта аз ин, оё шумо медонед ки минбаъд танҳо дар он сурате шумо метавонед ҳуҷҷатҳои худро ба нозири роҳ нишон бидиҳед, агар ки ӯ идомаашро дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт ва ҳамчунин ҳаҷми ҷаримаро барои ронандагоне ки аз мошинашон фаромада ба назди нозирони БДА мераванд ба шумо хоҳем гуфт. Ва ҳамчунин шумо медонед ки дар Арабистони Саудӣ токунун занон ҳақ надоранд ки бидуни ризояти шавҳар ба хориҷа бираванд, шиноснома бигиранд ва ҳатто ҷарроҳӣ шаванд. Онҳо хеле маҳдудиятҳои зиёд доранд, ҳарчанд раҳбарияти ин кишвар мегӯяд ки то солҳои баъд кӯшиш хоҳанд кард ки баробар ҳуқуқи марду зан дар як сатҳ қарор дошта бошад ва мушкилоти занони духтаронро дар ин кишвар ҳал кунанд. Вале бо ин вуҷуд, оё занони тоҷик дар нисбати зиндагии ҳамтоёнашон дар Арабистони Саудӣ чӣ назар доранд ва павлӯҳои дигари ҳаётии занони Арабистони Саудиро мо дар як гузориши вижа дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард ва аз он хоҳем гуфт ки додситонӣ дар нисбати қотилони як хонаводаи тиллофурӯш ки дар суғд зиндагӣ мекарданд ва тирамоҳи соли гузашта аз сӯи як гурӯҳи ҷинояткорон ба таври бераҳмона кушта шудаанд, ҳукми абадро тақозо кардааст ва ҳамчунин пайвандони ин хонавода хостанд ки ин қотилон ҷуброн ё ин ки пулҳое ки аз ин хонавода рабуда буданд баргардонанд. Мо ин хабарро дар барнома бо тафсил ба шумо қисса хоҳем кард ва ҳамчунин аз он хоҳем гуфт ки дар Узбекистон баъд аз даргузашти Ислом Каримов вазъи сайёҳӣ ва теъдоди ҷаҳонгардон бештар шудааст. Чаро дар барнома хоҳед фаҳмид ва агар фурсат ба мо даст диҳад дар бораи Каромат Шарипов ба шумо мегӯем, суҳбати ӯро пешниҳоди шумо мекунем ва хоҳем фаҳмид ки чаро Каромат Шарипов, фаъоли тоҷик ки аз муҳоҷирони тоҷик дар Русия дифоъ мекард, аз вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ва ҳамчунин аз низоми додгоҳӣ дар кишвар норозӣ аст. Ва дар ҷараёни рӯз ва то шурӯи барномаи хабарӣ агар гузоришҳои аз ин бештар ва хабарҳои аз ин ҳам муҳимтар дар дасти мо расид, мо дар барномаи хабарӣ ҳатман пешниҳоди шумо хоҳем кард. Фаромӯш
накунед. пахши мустақими барномаи мо соати 1 бо вақти Прага, аниқтараш баъд аз 3 соати дигар пешниҳоди шумо мешавад ва шумо моро метавонед дар сомонаи мо www.ozodi.org тамошо кунед. ҳамчунин сабти барномаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ гузошта мешавад ва албатта канали мо дар YouTube аст, озоди видео. мо ҳамаи шуморо пас аз чанд муддат мунтазирем.